Зане ки тоқати сабре надорад, барояш зиндагӣ қадре надорад. Ҳазорон панду андарзаш намоӣ, тавони қатра аз баҳре надорад. Намедонад, ки хомӣ кори хом аст, ки ҳар шаб чеҳраи бадре надорад, яъне чеҳраи моҳтобӣ надорад. Ба ақли хеш гар по мегузорад, зи хушбахтӣ бале садре надорад. Зи шаб то субҳ гар гӯйӣ ба гӯшаш, ғам аз бад кардаву қабре надорад. Аё хоҳар, насиҳат бас калидест, касе аз кори ту фахре надорад. Лисони шоири раштӣ аду нест, яъне манзури шоири раштӣ душманӣ нест, таҳаммул меваи заҳре надорад. Яъне дар зиндагӣ сабру таҳаммул меваи заҳр не, меваи ширин дорад. Пас эй зан, модар, эй апаву хоҳар, бо сабр бош. Илоҳӣ.